салом дӯстон, сараввал аз гузаришҳои расмӣ зуд хабар дода ба овозҳои трансферӣ мегузарем ки боз Фабрицио Романо пешдастӣ накунад. мавсими нав наздик шудан мегирад, аз ин хотир ҳар лаҳза вазъият метавонад тағйир ёбад. масалан Мусо Диаби пули калони Ал-Наср ва бозӣ кардан бо Роналдоро монда Астон Вилларо интихоб кард. дастаи шаҳри Бирмингем барои бозингари француз 50 миллион евро пардохт намуд. Марсел дар соатҳои наздик аз трансфери Пьер-Эмерик Абамеянг расман хабар хоҳад дод. Челси бозингари худро бепул раҳо мекунад. Марсел бошад баъд аз Лоди Кондогбия инак сеюмин трансфери худро анҷом медиҳад ки аз ин дастаи ПСЖ бояд дар ҳарос бошад. клубҳои майдаи англисӣ дар рӯзи гузашта чанд трансфер карданд ки фикр мекунам он қадар муҳим нестанд. рӯйдодҳои муҳимро мо баъд аз чанд лаҳза пешниҳод мекунем. шумо агар лайки қиматбои худро гузошта бошед. дӯстон, тамошои бозиҳои рафиқонаи футболиро бо сарпарасти видеои мо ширкати 1x бозам ҷолибтар гардонед. дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777 ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. Андре Онана ба дастаи Манчестер Юнайтед гузариш намуд. дар бораи ин трансфер гапу сару садо хеле зиёд ба чашм мерасид. пас аз он ки дастаи Интер ба финали Лигаи Чемпионҳо баромад, ҳама омори олии ин дарвозабонро мушоҳида карданд. ӯ ба дарвозааш хеле голи камро сар дод ва дар баробари Эдерсону Тибо Куртуа беҳтарин дарвозабони мавсим буд. бозингари камерунӣ дар хатти охирини дифоъ беҳтарин бозиро нишон медиҳад ва дарвозаи худро аз гол эмин нигоҳ дошта метавонад. суоле ба миён меояд ки чаро миланиҳо дарвозабони асосии худро фурӯхтанд. мушкили асосии дастаи Интер айни замон дар он аст ки ин тим қарзи хеле калон дорад. бо назардошти он ки Андре Онана ба дастаи Интер бепул омад, бо нархи 52 миллион евро фурӯхтан кори сатҳи олӣ аз ҷиҳати тиҷорат мебошад. ва аммо агар мо тиҷоратро як тараф монда ба ҳақиқати футболӣ назар афканем, Интер баробар ба ӯ дарвозабони дигар айни замон надорад. онҳо дар мавсими нав ба чӣ корҳо қодир хоҳанд шуд? ба ҳар сурат вақт барои ёфтани дарвозабони нав ҳаст. шояд Интер боз ягон чеҳраи навро ба ҳамагон кушояд. акнун аз нигоҳи Манчестер Юнайтед ба ин масъала назар мекунем. Тен Хаг боз як амали дигареро кард ки масъулияти он бар дӯши худи ӯст ва он хеле бузург аст. ӯ Давид де Геаро аз Манчестер Юнайтед ҷавоб дод. Андре Онана ӯро иваз мекунад, аммо ин ҷо ивазкунӣ дар сатҳи де Геа хоҳад буд ё ин ки не? хотиратон бошад вақте ки Браво ба Манчестер Сити гузашт, ҳама мегуфтанд ки ӯ бо пои хеле хуб бозӣ мекунад ва ин трансфери олист. аммо чӣ рух дод ҳамаи мо шумо дидем. ба дарвозабонҳои африқоӣ бовар кардан тир ба пои худ задан аст ва аммо Андре Онана фарқкунанда ба назар мерасад. ӯ аз зумраи он голкиперҳое аст ки метавонад дар сатҳи олитарин баромад кунад ва лидери даста бошад. аммо дар МЮ барои ӯ мушкилтар мешавад. ба ҳар сурат дар Интер хатти дифоъ хеле пурқувват буд ва системаи бозиам аз хатти ҳимоя маншаъ мегирифт. дар МЮ бозии кушода аст. Онана 27 сол дорад ва 7-8 соли дигар метавонад дар сатҳи баландтарин бошад. Тен Хаг ӯро бо бозиаш дар Аякс мешиносад ва овардани Андре маҳз бо ташаббус ва иштироки бевоситаи мутахассиси нидерландӣ сурат гирифтааст. МЮ ба хазинаи Интер барои ин трансфер 52 миллиони тоза пардохт кард ва 5 миллиони дигар баъиси бонусҳо баъдан ба ҷайби нерадзуриҳо медароянд. ситораи дастаи Байер Ливеркузен Мусо Диаби дар маркази таваҷҷӯҳи чандин дастаи аврупоӣ қарор дорад, аммо ӯ дастаи Астон Вилларо интихоб кард. Фабрицио Романо аллакай хабар дод ки трансфери Диаби ба дастаи шаҳри Бирмингем хеле наздик омадааст. Ал-Наср аз Арабистон яке аз фаъолтаринҳо буд ва ба Байер 43 миллион пешниҳод кард. ҳатто Реал ҳам дар оғози равзанаи трансферӣ ба ин бозингар диққат дода буд. Флорентино Перес барои мавсими навбатӣ мехост иқтидори дастаро бузург кунад, аммо мушкилӣ дар ин буд ки Мусо Диаби худашро бозингаре намеҳисобад ки танҳо барои қавӣ кардани ҳайати захиравӣ дар Реал Мадрид истифода шавад. ҳамчунин ин бозингар рӯи пулу молро дар Арабистони Саудӣ интихоб накард. Диаби барои корномаи худ нақшаҳои бузург дорад. тибқи маълумотҳо гирду атрофи Мусо Диаби ба ӯ тавсия доданд ки на Реал, на Ал-Наср, балки Астон Вилларо интихоб кунад. зеро барои Уна Эмери ин бозингар метавонад боз як зинаи дигар боло рафта пас он дастаҳои бузургтар мисли Реал ӯро на танҳо футболбози ҳайати захиравӣ, балки баъиси як нафаре ки мавқеи асосӣ касб кунад даъват намояд. дар мавсими ҷории Бундеслига ин футболбоз 9 гол ва 7 ассистро ба номи худ муҳр задааст. Астон Вилла барои ҷалби Диаби ба Байер Ливеркузен 50 миллион евро хоҳад дод. 10 миллиони дигар бонусҳо дар назар дошта шудааст.
айни замон дастаи Реал Мадрид дар ҷавомади таълимию тамринӣ қарор дорад. Дар он ҷо Карло Анчелотти ба чанд суоли рӯзноманигорон посух гардонда дар мавриди Килиан Мбаппе ҳарф зад. Аз ӯ пурсон шуданд ки оё Мбаппе ба Реал меояд ё ин ки не. Карло дар ҷавоб чунин гуфт: ман дар бораи футболбозоне ки айни замон дар ҳайати Реал Мадрид нестанд гап заданӣ нестам. Дар ин бора дигар ҳарф намезанам. Аз ин гуфтаҳо маълум мешавад ки ба бобои Карло аллакай гуфтаанд ки дигар ягон трансфер нахоҳад буд ва Мбаппе ин тобистон ҳам ба Реал Мадрид нахоҳад омад. қисми бештари мухлисони Реал Мадрид аз ин гуфтаи Анчелотти чунин бардошт карданд. ҳамчунин Анчелоттиро дар бораи мунтахаби Бразилия пурсон шуданд ва ӯ дар ҷавоб қайд кард ки дар ҳамин шабу рӯз ман сармураббии дастаи Реал Мадрид ҳастам ва дар ин ҷо хоҳам буд. Ин мавзӯи дигар аст ки айни замон дар бораи он гап задан беҳуда мебошад. Мутахассиси итолиёвӣ дар мавриди хати ҳамлаи марказ ҳарф зада қайд намуд ки Реал метавонад боз як ҳамлагари марказӣ ҷоизаҳои зиёдро ба даст дорад. Ин ҷо ӯ Хоселоро дар назар дорад. Неймар ишора кард ки дар дастаи ПСЖ боқӣ мемонад. Ӯ худаш чунин гуфт: маро дар ин ҷо дӯст медоранд ё ин ки не, ман дар ПСЖ корномаамро идома хоҳам дод. Ман шартномаи ҳамкорӣ дорам ва онро то охир мерасонам. Байни мухлисон ва футболбоз муносибат метавонад бад шавад, вале ин барои корро дар сатҳи олӣ анҷом додан бояд халал нарасонад. Воқеан байни Неймар ва тарафдорони дастаи ПСЖ вақтҳои охир нофаҳмоиҳо хеле зиёданд. Мухлисони дастаи шаҳри Париж талаб карданд ки бояд ин футболбоз аз даста ронда шавад. Ҳатто хабарҳое буданд ки роҳбарияти дастаи ПСЖ ҳам тарафдорони он ақидае ҳастанд ки Неймар дар даста лозим нест ва бояд ҳарчи зудтар аз тим равад. Аз ҳама зиёд номи Челси ба забон оварда мешуд ки гӯё Тод Боули ин футболбозро мехарад. Сару садоҳо атрофи баргаштани Неймар ба Барселона ҳам кам намешаванд, аммо пас аз он ки худи ин футболбоз дар ПСЖ мондани худро барои мавсими навбатӣ тасдиқ кард, ин хабарҳо камтар мешаванд. Шояд зери роҳбарии Луис Энрике ин футболбоз бозии беҳтарин нишон диҳаду мухлисон ӯро бахшанд. Беҳамин ҳам Неймар легендаи футбол аст. 454 гол, 180 паси голӣ, 150 паси пеш аз голӣ, беш аз 2000 фиреби муваффақ. ин оморҳо ба ҳар кас муяссар намешаванд. Ин дар ҳолест ки Неймар 31 сол дорад ва боз чанд соли дигар дар футболи бузург хоҳад буд. ба ҳамин тамом боридам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.